салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Лигаи чемпионҳо марҳилаи дуюми рақобатҳои худро идома медиҳад. Мавсими футбол нав оғоз шуда бошад, ҳам фикр мекунам аллакай имконияти Барселона дар чемпионати Испания кам шудааст ва ҳамаи умед ба мусобиқаи бонуфузи Аврупо равона мегардад. Беъинҳам 2-3 соли охир Барселона танҳо ба Лигаи чемпионҳо таваҷҷӯҳ мекунад. ҳанӯз проблемаи клуб рӯ назада буд ки Барса масъалаи аз гурӯҳ баромаданро ҳал кард. Баъд аз 3 давр ба таври максималӣ имтиёз ба даст оварда шудааст ва аниқ гуфта метавонем ки дар марҳилаи плей-офф Барселона иштирок мекунад. Шояд бо дастаи Ювентус барои ҷои якум рақобат сурат мегирад, лекин дар ҳамин вақту соат шарт ва зарур аст ки бозингарон дам бигиранд. Аз ин хотир дар бозӣ бо Динамо Киев ба рӯйхати бозингарон як қатор футболбозони асосӣ дохил карда нашудаанд. чӣ хеле ки медонед бародарон, имшаб Барселона дар меҳмонӣ бо Динамо Киев бозӣ дорад ва ширкати 1xBet барои ҳар як иштирокчиёни нав то $800 бонус медиҳад. бораи бонусро гирифтан ба ссылка комментария буда дароед ва дар вақти регистратсия кардан дар ҷои промокод BARSATG нависед. баъди аввалин ставкаи кардагиатон $100 бо тарзи автоматӣ ба ҳисоbatон мегузарад. имконияти хуби пулкоркиниро аз даст надиҳед. расман маълум гардид ки Месси ва Де Йонг дар ин бозӣ иштирок намекунад. Капитан бигзор дам гирад. Дар чунин бозиҳо шарт нест ӯро заҳмат додан, лекин аз хизмати Де Йонг даст кашидани тренер ҳамаро ҳайрон кард. шумо хуб медонед ки айни замон дар хатти ҳимояи Барселона мушкилии ҷиддӣ ҳис мешавад. аз ҳимоятгарони марказӣ як одами соз боқӣ мондааст. танҳо Клеман Лангле метавонад ба даста кӯмак намояд. интизор мерафт ки дар ин бозӣ Де Йонг дар канори Лангле ҳамчун ҳимоятгари марказӣ ба майдон мебарояд. акнун ягон нафар аз бозингарони ҷавон дар маркази хатти ҳимоя дебют мекунанд, ин ки худи Куман давраҳои футболбозиашро ба ёд оварда ворди майдон мешавад. дигар илоҷ нест. хуб, биёед таваҷҷӯҳ мекунем ба рӯйхати пурраи бозингарон. дарвозабонҳо Тер Штеген ва Нето, ҳимоятгарон Лангле, Алба ва Дес, боқимонда ҳама бозингарони хом Фирпо, Пеня, Мингеса ва Конрад. Матеос ҳимоятгар нест, лекин ба хотири номаш бояд дар ин мавқеъ бозӣ кунад. баъдан бозингарони хатти ҳуҷум ҷалб шуданд: Гризманн, Пьяниш, Брейтвейт, Дембеле, Пуч, Каутиньо, Педри, Тринкао. акнун ҷолиб он аст ки тренер дар набудани Месси барои ки Пуч имкон медиҳад. дар бораи Месси ҳаминро гуфтанӣ ҳастем ки аз рӯи статистика иштирок накардани ӯ дар бозиҳо имсол он қадар талафоти бузург нест. махсусан дар Лигаи чемпионҳо Барселона бе Месси дар 71% бозиҳо ғалаба кардааст. фоизи ғалабаҳои Месси бо Барса камтар ба қайд гирифта шудааст: 61,6%. дар ин мавсим капитан ҳамагӣ 45 дақиқа дар майдон набуд ва ӯ дар 11 бозӣ пай ҳам ба майдон баромад. Роналд Куман дар нишасти матбуотӣ гуфт ки бояд бозингаронро ҳимоят кард. мо тасмим гирифтем ки Месси ва Де Йонг истироҳат кунанд, чунки ҳолати гурӯҳ ба ин иҷозат медиҳад. ин футболбозон бисёр бозӣ кардан, бояд каме дам гиранд. мо бо Месси бисёр суҳбат мекунем ва дар бораи масъалаҳои асосӣ назари ӯ хеле муҳим аст. барои муваффақияти даста ӯ дар беруни майдон ҳам таъсир мегузорад. бо маслиҳати дуҷониба қарор қабул кардем ки вақти истироҳати ӯ дар ҳамин бозӣ аст. шароити ҳозира имкон намедиҳад ки бозингарон ҳар ҳафта парвоз кунанд. ба Сержио Роберто як бор нигоҳ кунед. сабаби ҷароҳати ӯ бозиҳои зиёд буд. ё ин ки Ансу Фати. ин бозингарон ба тақвими сангин тоб оварда натавонистанд, гуфт Куман. Лангле дар Барса соли дуюм фаъолият мекунад ва дар вақтҳои охир бозии устувор нишон медиҳад, махсусан дар Лигаи чемпионҳо. дар набудани Месси ҳамчунин Гризманн бояд ба чӣ кор қодир будани худро нишон диҳад. эҳсос мешавад ки фишори зиёд ӯро ҳам ба ҷон овардааст. аз вақти гузаштанаш ба дастаи Барселона бори аввал бо журналистон суҳбат карда дар бораи муносибаташ бо Месси сухан кард. футболбози француз таъқид кард ки бисёр гап заданро дӯст намедорад. ӯ мехост фақат дар майдон ба чӣ кор қодир будани худро нишон диҳад, лекин маҷбур карданд ки шахсан худаш ба гапу калочаҳои мардум нуқта гузорад. интервюи Гризманн бо шабакаи телевизионии Movistar дина шаб рӯи эфир баромад. чӣ хеле ки интизор мерафт ӯ дар бораи муносибаташ бо Месси гап зад. хулосаи суҳбати ӯ чунин аст ки бо Месси ягон мушкилӣ надорад. нақл кард ки дар рӯзои аввали ба дастаи Барселона омаданаш Месси дар ҳақиқат аз ӯ норозӣ буд. ӯ мехост ман ба дастаи Барселона гузарам ва дар ин бора ошкоро андешаронӣ кард, лекин дар охир ман ин вариантро рад кардам. аз ин хотир Месси каме аз ман норозӣ буд, лекин баъд аз амалӣ шудани трансфер Лео гуфт ки омода аст бо ман ба ҷанг равад, барои мурдан тайёр аст ва инро ман ҳар рӯз эҳсос мекунам. Гризманн дар бораи суханҳои собиқ агенташ гап зад ва гуфт ки ба ин набояд аҳамият диҳем. олац аз вақте ки дар рӯзи тӯям наомад барои ман бегуна аст. ман муносибатамро бо ӯ қатъ кардам. собиқ агент ба ман на бародар асту на ягон хеши табор. аз ин хотир андешаи ӯ ягон аҳамият надорад. дар бораи суханҳои амакам бошад гуфтанӣ ҳастам ки он кас аз олами футбол хабар надорад. лео медонад ки ман боре бо амаки худ суҳбат накардам, ҳатто рақами телефони ӯро намедонам. хулоса, бо ғайбату овозҳо бовар накунед. мо бо Месси муносибати хуб дорем ва ман ӯро бениҳоят зиёд ҳурмат мекунам.
бародарон, чӣ хеле ки дар ин видео шумо фаҳмидед байни Месси ва Гризманн ягон нофаҳмӣ нест ва ҳамаи гапу чапе ки дар ин солҳои охир баромад ё дурӯғ аст ё ки одамоне овоза мекунанд ки бо онҳо футболбозон ягон алоқамандӣ надорад. Ба ҳамин тамом, дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо, пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай, дар паноҳи Аллоҳ.